Нуриддин Саид вазири маориф ва илм аз мақомаш барканор шудааст. Дар ин бора аз дафтари раёсати ҷумҳури Тоҷикистон иттилоъ доданд. Ҳамчунин вазири фарҳанг аз мақомаш озод шуда дар сохторҳои қудратӣ низ тағйироти кадрӣ сурат гирифтааст. Абдуфатто Шарифзода сухангӯи раёсати ҷумҳури Тоҷикистон ба радиозоди гуфт ки Нуриддин Саид бар асоси як фармони президент аз ин мақом барканор шуд. Ба гуфтаи оқои Шарифзода бо фармони дигари президент Нуриддин Саид раиси Кумитаи телевизион ва радио таъин гардид. ӯ дар ин мақом Муҳаммад Саид Шоҳиёнро иваз кард. Ба ҷои Нуриддин Саид ба курсии вазири маориф ва илми Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имомзода омад. Имомзода то ин вақт ректори Донишгоҳи миллии Тоҷикистон буд ва низ узви Маҷлиси миллӣ палатаи болоии парлумон мебошад. Нуриддин Саид аз моҳи январи соли 2012 дар вазифаи вазири маориф кор мекард. ӯ 63 сол дошта пеш аз ин ректори Донишгоҳи миллӣ ва ректори Донишгоҳи омӯзгорӣ буд. Номи Нуриддин Саид дар даврони раҳбарияш дар вазорати маориф бештар дар робита ба сару либоси ягона ва тарафдориаш аз ширкати донишҷӯён дар маршировка хабарсоз буд.